дар бораи ҷиноятҳои гӯшношиниди ин ҳизб соатҳо суҳбат кардан мумкин аст. танҳо ҳамон рақамҳое ки расмӣ ҳастанд агар рӯ биёрем, яъне бар асари фоҷиаҳое ки ҳизби наҳзати ислом ба сари мардуми тоҷик овард, зиёда аз 150,000 нафар ҳамшаҳриҳои мо қурбон шуданд, 55,000 нафар кӯдакон ятим монданд, 28,000 занону модарони мо бешавҳар ва иқтисоди кишвар зиёда аз 10 миллиард сомонӣ хисорот ворид карданд. тахминан 2 миллион шаҳрвандон бехонаву дар ва бемакон монда буданд ва тарк карда буданд. ин рақамҳои хушку холӣ нестанд.